Салому алайкум, дӯстои азиз. Хушхабара ба ҳаматон мерасонам: курси рубл як якбора боло рафт. Перевод ба картаи Амонатбонк: 1000 рубл 129 сомон. Орион бонк: 1000 рубл 129 сомон, 100 доллар 1085 сомон. Спитамен банк: 1000 рубл 128 сомон, 100 доллар 1082 сомон. Перевод ба картаи Душанбе Сити: 1000 рубл 128 сомон. Коммерс бонк: 1000 рубл 129 сомон, 100 доллар 1080 сомон. Эсхата: 1000 рубл 129 сомон. Алиф банк: 1000 рубл 129 сомон. Хумо: 1000 рубл 129 сомону 10 дирам. Бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин, бародаро, моро дастгирӣ кардан ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротонро ҳам нависед. Фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда, боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем.